ورزش رو همچون نه فقط زیبایی، همچون یک وای گرفتن در کار هدفی سلامت بودن. وقتی که ما ورزش رو همچون سلامت بودن، سالم بودن ما هدف میگیریم، شخص زیبا میشود. یعنی ورزش هم خیلی هست که وای نه فقط تمام بدن وای هم سلامتی میدهد، هم زیبایی میدهد. تهمینه سیوربکова زنی موفق، مادری 3 فرزند، روانشناس و همزمان مربی ورزشی شناوری که به معرفت و تربیت اهمیت خاص می‌دهد. گرچند که او در تحصیل، کار و نگاه و بین فرزندان مسئولیت‌های زیاد دارد، ولی آن چیزی که او را از ورزش دور نمی‌گذارد، احساس مسئولیت و عشق بی‌آخر به شناوری است. تهمینه کوشش می‌کند که همان ورزشی که دوست می‌دارد و به آن مسئول است، نه تنها خود به آن مشغول شود، بلکه به فرزندان و دیگران نیز آموزاند تا آنها را به حیاتی سالم و فعال روانه سازد. کسب اساسی من روانشناسی است. من در مکتبی بین‌المللی قلم همچون روانشناس فعالیت میکنم. همزمان مربی ورزش هستم، ورزشی شناوری در قصر ورزشی نمودی تنیس عین حال فعالیت میکنم. من مادر هستم، صاحب 3 فرزند. فرزند کلونی من این سال خدا خواهد مکتب رو ختم میکند. پسرچه صنف 9 دارم و دختری خردم صنف 2 میباشد. در قصر ورزشی تنیس و نمود آبی کار و فعالیت مینمایم. ورزش و مخصوصا شناوری از کودکی در دل تهمینه جای داشت و با دستگیری پیوسته پدر این عشق و شوق به ورزش بیشتر رشد کرد. دستگیری های پدر و محیط مساعد عائلوی با او امکان داد که به این نمودی ورزش علاقه‌مندی را نگاه دارد و با تلاش و زحمت به موفقیت برسد. این تجربه نشان می‌دهد که اگر محبت به ورزش با دستگیری عائله و اراده قوی همراه شود، شخص می‌تواند بر مشکلات پیروز شده به خود و هم به دیگران نمونه خوب باشد. Делаем, чтобы у тебя сердце пришло в себя. Давай, пошли. Еще. Оп. اول ما از پیشتر از راهگردی من یاد گرفتم شناوری رو، برای اینکه پدر من هم ورزشگر بودن و همه نمود فعالیت ورزش رو دوست که می داشتن. از خردی ما تمام عائلمون همه وقت روزهای استراحت بود و روزهای تعطیلی بودن. در یک هفته 3 مرتبه ما با ورزش مشغول می شدیم. قریب که همه نمود ورزش شناوری رو ما قریب که از 3 سالگی یاد گرفتم. مثال بسیار خوب راه رو نمیگشتم، لیکن در حوضهای کلان، در دریاهای سخت ما آبازی میکردیم. با این چیز چخیل رسیدم که برای که پدرم خودشون شخصی ورزش رو دوست می‌داشته بودن. آنها نیز کارگر دولت بودن. از این نگاه نکرده دوستی ما رو با ورزش به نهایت زیاد کردند. اگر کسبیت رو نگاه کنیم، اساساً کسبیت من هم روانشناسی باشد، هم مثال خود ورزش باشد، از پیروی پدرم بود. وقتی که ما میرفتیم بسیار شنا میکردیم، من شناوری خوبم بودم، در جایها را میگرفتم. اساسا ما بسیار در حوضهای ورزا بودن، دریاهای ورزا به تاجیکستان که ما بوی از دریاها هستیم، در آنجا بسیار ما وای میکردیم، شنا میکردیم.
اوستا بعد زیاد دیگر ورزش ها مشغول میشدم، لیکن برابر دیگر ورزش ها با ورزش شناوری همه وقت من بودم. یعنی در هفته 3 مرتبه می اومدم شنا میکردم. بعد از مبین همه ورزش من همین چیز رو احساس کردم، فهمیدم که در نگاه من یک از همه ورزشی یعنی فعالیتش با پرثمر است، فایده‌ناک است، از جهت فیزیولوژی، از جهت زیبایی، از جهت دشواری رم باشه دشوارتر است، لیکن اومده رسیدم به ورزش من همین شناوری رسیدم. چنانه که طبیبان ابراز می‌دارند، ورزش به سلامتی بدن و روح تأثیری مثبت می‌رساند. زنانی که به ورزش مشغولند درک می‌کنند که چگونه ورزش به بهداشت تناسب وزن، استواری، قابلیت نفس‌کشی و هر یک سیستم بدنی آنها کمک می‌رساند. با این آنها می‌توانند نه تنها از زخم‌ها و بیماری‌ها محافظت شوند، بلکه انرژی و حیات معنوی خود را نیز بهتر کنند. خودی ورزش شناوری با ما بسیار چیزا را امکانیت می‌دهد و مانند نیروی عصبانیت را آرام می‌کند، فیزیولوژی بدن را زیبا می‌نماید. بعد بسیار خصوصیت‌های منفی فیزیولوژی به نهایت بسیار دارد. بعد چشم بسیار فایده خوب می‌رساند، به قد و قامت، به همه چیز تاثیر خوب می‌رساند. نوابسته از آن که تخمین مدتی از ورزش دور بود، وی آن را یک مانع نمی‌دید. با زحمت آموزش و تکمیل دادن ملکه‌هایش او دوباره به ورزش برگشت و با شوق و عشق اصلی خود به سمت دوست داشته و دلخواه مشغول شد. این نشان می‌دهد که حتی پس از فاصله طولانی اراده و محبت به ورزش، شخص را می‌تواند به راه دوست داشته‌اش برگرداند و به موفقیت رساند. بعد از اونی که من اویلادور شدم، از ورزش کمتر دور شدم، راستی گپ وقتی که فرزندام کمتر به وایه رسیدن شخصی ورزشگر هم خیلی است که هرچند از ورزش یک کمتر دوری هم باشد، مثلا یک چند سال وای کمتر دور می شود، لیکن اگر که یک مرتبه همین چیز را سر کند وای برمیگردد به ورزش. باز دیگر ورزش را سر کردم، لیکن اومده به ورزش شناوری رسیدم. مثلا ما از ایروبیک سر کردم در قصر تنیس. اول یکمین مرتبه من ایروبیک رو درس میدادم به زنان و دخترانی خردسال. بعد رفته در هندوستان کسبی معلمه یوگا یعنی ورزش سبک ایروبیک رو از خود کردم، اومدم اینجا فعالیتم رو دوام دادم و بعد سر کردم از نگاهی که ورزشگری خوبی، مثال در آبم ورزشگری خوب بودم و بعد رفته در یک چند مسابقه ها هم اشتراک کردم، جایی که گرفتم. بعد استاد قریب که 6 سال می شود که همچون مربی ورزش شناوری، ورزش آبی یعنی اکوا ایروبیکا و مربی شناور کار و فعالیت می نمایم. تخمینا نه تنها ورزشگر است، بلکه روانشناسی حرفه‌ای و با استعداد نیز میباشد. او با دانش و ملکه‌های خوبی خود در جهانبینی و زباندانی فرق میکند. همزمان در مکتب بین المللی قلم فعالیتی پرثمر انجام داده به تربیت نسل نو را سهم ارزنده میگذارد. این نشان میدهد که تخمینا شخصیتی همه‌جانبه رشد یافته است. بله، بعد از ختم دانشگاه من در مکتب بین المللی پرزیدنتی کار و فعالیت رو سر نمودم. در آنجا حیث روانشناس و آموزگار فنی منطق بودم. بعد از آن طول یک سال می شود، سال 2025 به مکتب بین المللی قلم گذاشتم. فعالیت ما پورا با زبان انگلیسی است، یعنی تعلیم ما
аз китобҳои кембриҷ аст, омӯзиши кембриҷро дорем. ҳамаи фанҳо пурра ба забони англисӣ ҳастанд ва ман дар ин ҷо равоншинос кор мекунам. Кори асосии ман ин равоншиносӣ аст. баъд аз равоншиносӣ ман боз дарси мантиқро метиҳам, барои ин ки бо кӯдакон каме наздик шаваму дар бораи олами онҳо маълумот пайдо кунам. аз синфи 1 то синфи 6 ҳамчун фани мантиқ, дар даруни он ҳам мантиқ асту ҳам равоншиносӣ асту, яъне ташхиси пурраи психологӣ дар дарс яъне мешавад, баргузор мешавад. ва шумо дар ин ҷо ҳамаи дарсҳои шумо бо забони англисӣ аст? бале бале. ва ин ба шумо мушкилӣ намедиҳад? аввал камтар мушкил буд, лекин айни ҳол мушкилиро наметиҳад, барои он ки тӯли 12-13 сол аст ки ман ин фанро дарс метиҳам ва бо забони хориҷӣ сухан меронам. ҳаст душвории чизе ки дар дил ҳаст, ҳамчун забони модарӣ душвор мешавад, лекин ба ҳар ҳол меомӯзам, сайқал метиҳам ки бо хубтару бештар забонро аз худ намоям. واقعا هم با تقاضای زمان امروزها در سراسر کشور یا اینکه در تمام دنیا هر یک مکتب نیاز به یک روانشناس دارد. ما نیز در پی جستجوی کادرهای بلند اختصاص با لیاقت، در جستجوی یک کادر با لیاقت همچون یک روانشناس در مکتب بین المللی قلم بودیم. بسیاری ها را در دوره سنجشی سنجیدیم، به کار دعوت کردیم و امسال به قول بخت به بالای ما خندید و معلم تخمینه به مکتب ما اومدند. واقعا هم از روزهای اولی کاریشون در کاروباری او، در فعالیت های او، حتی در هر یک اشاره و کارهای او ما متخصصی اعلا یا اینکه متخصص برجسته رو مشاهده میکردیم. معلم تخمینه با کارهای خودش در دل کلکتیو مکتب بین المللی قلم جای مخصوص دارد. این چنین رفتار و کردارش در بین خوانندگان صنف‌های 1 تا 6 به نهایت موقع بزرگ دارد. هر یک کاری و هر یک تحقیقات پسیخولوژی و دقیق هستند. واقعا هم یک شخصی برجسته، یک شخصی دانشمند، یک شخصی خاکسار و حلیم و مخصوصا ورزشکاری با استعداد در مکتب ما معرفی شده است. تخمینا در برابر تعلیم دادن شاگردان کوشش بر آن روانه می نماید که در ضمیرشان ورزش را نیز برای ترغیب طرز حیاتی سالم جا دهد و با همین وسیله آنها را روحاً و جسماً نیز قوی نماید. فعالیت کاری ما با استاد سیارابکова از همین سال شروع شد. یک جای کار میکنیم. استاد همچون زنی فعال، همچون روانشناس مکتب با در کاری ما در بخش تربیت بسیار رابطه‌های زیچ دارند. برای همین فعالانه یک جای کار میکنیم. از کاری استاد ممنون هستیم. بسیار خرسندیم که هم خیلی زنی فعال قطعی کار میکنیم و ما همین سیاستی دستگیری کننده مکتب رو نسبت کادرهای زن بسیار جانبداری میکنیم و خرسند هم هستیم که زنهای ما امروز در تمام جبهه‌ها کار میکنند. مثلا استاد هم ورزشگر هستند، استاد هم روانشناس هستند، استاد هم طلبه قطعی به واسطه کار میکنند، درس منطق میدهند. اینو بسیار یک نشان میدهد که در برابر کار خانه اهل عائله فرزند تربیت کردن زن در جامعه چقدر میتواند که فعال باشد. هست لحظه هایی که برای یک زن مشغول شدن به چنین نوعی ورزش مانع ها به وجود می آورد و با دستگیری نزدیکان و بخصوص والدین می توان چنین مشکلی ها را پس سر نمود و موفق هم شد.
мисол падарам дар ин ҷуда умуман ягон душворӣ надоштанд, мо ба онҳо душворӣ надоштем, онҳо худашон моро бурда мерасонанд. ҳатто мисол дар Тоҷикистон камтар агар рақс, аэробика агар дигар шахсҳо намонанд, падарам ҳам хел шахсияте буд ки худаш барои инкишоф додани бадану медонист бисёр чизоро, ба шахси маърифатӣ будан медонистанд. Ба мо на фақат мисол варзишро, ман мисол соҳиби забондон ҳастам, забони русиро хуб медонам, англисӣ ҳарф мезанам. Ин ҳама аз ҷудае ки ба мо ҳамин чизро падарам ба мо вӯлидан, форсӣ ба мо дарс медод. яъне як шахсе буданд ки ҳамаи ҷудаи мисол ҳам касбӣ, ҳам мисол маърифатиро аз хурдӣ амон касб ба мо доданд. Лекин рости гап камтар модарам аз ҳамин чиз вай буданд, хавотир буданд, намехостанд. Лекин падарам ки худашон ки дӯст медоштанд ҳамин корро, онҳо умуман вай набуданд. Ягон зиддӣ нисбати варзиш надоштанд. таҳмине ки аз фаъолияти худ қаноатманд аст мегӯяд ки варзиш махсусан шиноварӣ сину сол надорад. новобаста аз корҳои зиёд ӯ ҳамеша кӯшиш мекунад ки ҷиддӣ тамрин кунад, омӯзад ва боз ҳам кори худро дар ин риштаи варзиш такмил диҳад. зиёдтар дар мусобиқаҳо иштирок намоям. мисол мо дорем мусобиқаҳои мастерҳо ҳастанд ки аз ҳисоби ки камтар фаъолияти зиёд дорам, мисол на фақат варзишгар ҳастам, бо фаъолияти корӣ, мисол равоншиносӣ дорам, бо ман муаллимаи фанни математика ҳастам, ба синфҳои ду математикаро дарс медиҳам. амин корҳое ки зиёд дорем, камтар ба ман баъзе душвориёро, яъне душвориё не, камтар яъне монеа мешавад, лекин ба ҳар ҳол кӯшиш мекунам ки боз дар ин ҷода дар оянда боз бисёртар иштирок кунам. варзиши шиноварӣ ин варзише ҳаст ки вай сину сол надорад, ин маҳдуд нест дар ин варзиш. яъне мо ҳангоме ки мусобиқаҳо мерафтем медидем ки буданд мастеро, яъне шиновароне ки 80 солам доранд, 90 солам доранд. ҳатто зане буд ки ҷои дуюмро гирифт дар варзиши шиноварӣ, ҷои якум ҷои дуюмро гирифт, вай 92 сол буд. ман ҳама вақт дар омӯзиш ҳастам. бовар кунед чӣ вай мешавад, мисол ягон дарсҳо мешавад, семинарҳо мешавад, ягон намуди варзишҳо мешавад, варзиши шиноварӣ, ягон олимпиадо мешавад. худам ҳам иштирок накунам, бо фарзандонам меравам, ҳатман мебинам. семинарҳо бошад, семинарҳои илмӣ бошад, донишу малака маҳорат бошад, ҳатман иштирок мекунам. бидуни Тоҷикистон бошад, берун аз Тоҷикистон бошад, ҳамин чизро гуфтгӯ мекунаму дар онҳо ширкат мекунам. мехоҳам бисёр дар бораи равоншиносии варзишӣ, яъне як самти мумкин муваффақ будани ман дар ҳамчун мураббӣ ин амон равоншиносии ман аст ки ман кор ба фаъолияти бо кӯдакон, бо волидайн, яъне бо ҳафз, ба тамоми мумкин баъзе нозикиҳояшро медонам ва аз ҳамин ҷиҳат ба ман кӯмак мерасонад ки хубтар кору фаъолиятамро пеш барам. мехоҳам ки аз самти равоншиносии варзиш бисёртар маълумот гирам. мумкин иншолло агар шавад дар оянда тобистон агар шавад, рафта дар ягон шаҳр мамлакати берун аз худамон бисёртар маълумотҳо пайдо кунам, донишамро мукаммал кунаму биёрам дар Тоҷикистон, дар ҷумҳурии худамон ва сайқал диҳам. дар ин роҳ ӯ шогирдони зиёде тарбия намудааст ва мехоҳад ки дар оянда низ шогирдони навро ба сатҳи баланди варзишӣ раҳнамоӣ намуда, онҳоро ба муваффақиятҳои бузург ва дастовардҳои назаррас дар ҷодаи интихоб намудаашон расонад. панҷум сол ҳаст ки дар инҷо фаъолият мекунам. фаъолияти якуми ман ҳамчун мураббии аэробикаи занона будам дар қасри теннис. баъд аз як сол гузаштам ба аэробикаи обӣ, яъне аквааэробика. дар он муддат яъне ба варзиши шиноварӣ машғул шудам, яъне шогирдони худамро машғул кардам. баъд айни ҳол қариб 5 сол мешавад ки дар қасри теннис ва намуди обӣ ҳамчун варзишгар ва мураббии варзиши обӣ, яъне шиноварӣ ҳастам. мо дорем духтароне ки мисол ба варзиши шиноварӣ машғул мешаванд. душворӣ ва монеа дар чӣ аст? айни ҳол якчанд духтароне ҳастанд ки хуб рамила духтари худам, онҳо варзишгари мисол дар тими кӯдаконау баъд наврасон, бале онҳо ҳастанд. душворӣ дар чӣ аст ки
мисол мактаб аз мактаб камтар озод шуданд дар намуди варзиши шиноварӣ ин камтар вақти зиёдро мегирад. Мисол ба 2 соату 3 соат ин тамрин ҳисоб намешавад. Бояд ки мисол дар дигар шаҳрҳо варзишгарон қариб ки 10 соат тамрин мекунанд. онҳо 2-3 соат рӯзона дар саҳар тамрин мекунанд. 2-3 соати дигар берун аз тамрини обӣ, яъне сухое плавание ҳаст, намуди ҳаст ки вай дар берун аз ҳавз ва ё шиноварӣ мекунанд, лекин дар залҳо ҳаст ки мисол аму шиноварияшонро, намудашонро дар зал нишон метиҳанд. Машқҳои баданро бале берун аз ҳавз мекунанд. баъд аз вай бо 2-3 соати дигар бо ба мисол дуюм бо дуруни оба мешавад. душворӣ дар чӣ мешавад ки дар кӯдак, яъне дар духтар, яъне дар варзишгари намуди обӣ камтар вақт намерасад. якумаш ин мешавад. дуюмаш варзиши шиноварӣ бисёр қувватро мегирад, қуввати ҷисмониро мегирад. ба кӯдакон зиёд ғизои солим дар кор, яъне беғарз аз ғизои солим баъд бо махсус мисол витаминҳое ҳаст ки мо ба онҳо тием. аз хурдсолӣ то ин дам ӯ дар бисёр мусобиқаҳо иштирок намуда ва мехоҳад бо ҷасорат, матонат ва тамринҳои пайваста дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намояд ва номбардори ватану миллати хеш гардад. дар хурдсолӣ бисёр мерафтам, яъне ширкат мекардам. не ки айни ҳол агар ин солҳоро ба назар гирем, мисол соли 2023 дар мастерҳои дар мусобиқаи байналмилалии мастерҳо дар ҷумҳурии Қазоқистон як 2 медали якум ҷо гирифтам ва 2 медали дуюм ҷо ва 2 медали сеюм ҷоро гирифтам. шиноварӣ чанд намуд ҳаст. мисол ман кӯшиш мекунам ки ҳамаи намудҳоро ошино намоям. асосан дӯст медорам брасро. дар он ҷо ман 200 метр брас кардам. дар амон 200 метр брас ман вай масофаи браси 200 метро ба ҷои якумро гирифтам. дуюм 400 метр фристайл, яъне варзиши шиноварии озод ҷои якумро гирифтам. имсол соли 2025 мастерҳо аз тамоми дунё ба Абу-Даби, шоигарии Арабистон меоянд. дар он ҷо мехоҳам ки 1.5 километра яъне масофаро дар баҳр шино намоям ва браси 200 метр гирифтам ва 50 метр фристайл. иншолло тамрин менамоям, мумкин ягон ҷоро гирам. ҳатман дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ин яке аз ҳадаф, яъне орзурам гӯеб мешавад. ҳамаи варзишгар орзу менамояд ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, яъне берун аз ҷумҳурӣ, дар ҷумҳурӣ варзиш шавад. ҳам фарзандамро мехоҳам, ҳам худам мехоҳам. бале ин як орзуи ман аст ки мисол дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намоям. тахмина аз дастгириҳои пайвастаи наздикон ва бахусус ҳамкасбони хеш зиёд шукргузор буда, саъю кӯшиш мекунад то дар ҳар ҷое набошад бо рафтор ва кирдори хуби хеш шоистаи таҳсин ва кӯмак ба дигарон бошад. рости гап ба ман баъзе вақтҳо душворӣ меояд, лекин аз дастгириҳои роҳбарон, мисол ҳам роҳбари мактаби қалам, ҳам роҳбари қасри варзишӣ, онҳо бениҳоят хуб дастгирӣ мекунанд ва онҳо медонанд ки ман шахси мисол дар чанд ҷода кор мекардагӣ ва онҳо дастгирӣ мекунанд ва амин хубаш амин аст ки вақте ки шахс медонаду дастгирӣ мекунаду мисол қобилияти як касро вай мекунад, мисол қадр мекунад, ин душворӣ камтар вай мешавад, пасти сар мешавад. лекин ба ҳар ҳол душворӣ ҷисмӣ мешавад, яъне хаста мешавам, яъне баъзе вақт мешавад ки ягон корои душвор мешавад. мисол медонед дар мактаб корам камтар душвор ҳаст. дар ин ҷо ҳам беғарз аз мо ҳамчун мураббӣ ҳастем, ҳар як қадам, ҳар як кори мисол шогирдонро нигоҳ мекунем. мисол ин ҷо камтар варзиши худи варзиши шиноварӣ камтар варзиши вай ҳаст, хатарнок аст. яъне мо бояд ҳама вақт дар фикромон, ҳама вақт нигоҳамон ба кӯдакон бошанд, барое ки ино фарзандони шахс ҳастанд. тахмина ҳамчун зан, ҳамчун ҳамкор,
ҳамчун мураббии ҳамин корхона бениҳоят мураббии хуб, бениҳоят зани хуб, бениҳоят инсони хуб. беғарз аз мураббиёшон будан ҳаминҷа фарзандошонам мебиён ҳаминҷа. Мо мебинем ки қати фарзандошон чӣ хел муносибат доранд, қати фарзандошон чӣ хел рафтор мекунанд. беғарз аз ин дар корхонаи мо мураббӣ ҳатман бояд равоншиноси беҳтарин бошад. дар ҳақиқатан равоншинос ҳастанд. одаме ки корхонаи мо мешадам ки одами асабӣ мебиёд, кӯдако мебиён асабона, ҳамаш қатъи муомилаи хуб, кори хуб мегузаронанд. мо ҳамкору қатъиам ҳамчунин. агар ҳамчунин тахмина қатъи ҳамкор ё коргар дошта бошем, албатта мехоҳад ки ҳамин одамо зиёдтар бошанд. хушҳол мешавам, бисёр хусанд мешавам ҳамон лаҳзае ки вақте ки модар, асосан падар духтаракони худашро, мисол фарзандони дуструи худашро ба ҳафз мебиёранд ё ин ки ба намуди варзишо меёранд, бисёр хушҳол мешавам. ман ҳатто амун хурдсолии худамро ба ёд меёрам. яъне ман мехоҳам ки бисёр падару модарон аз ҳама ҷиҳат ба фарзандон на танҳо илм, медонед ки худи варзиш ин як илм ҳаст, ин як илми бузурге ҳаст ки метавонад ба бисёр орзуҳо расонад. айни ҳол амун мисол коре ки мисол фаъолияте ки падарам ба ман додааст, ин як фаъолият ба ман ҳам нони хуб медиҳад. бисёр шахсон варзишро ҳамчун як, ман намедонам, ба духтар ҳамчун як зиддият мебинанд, ҳамчун як шарм мебинанд. лекин ин умуман нест. варзиш дар тамоми дунё варзиш аст ва ман орзу мекунам, бисёр хоҳиш мекунам аз падарон, аз модарон ки бисёр ба фарзандони худ амин касбиятро тиҳанд. мисол ба фарзандони худ ояндаи нони онҳоро бинанд, яъне пешбин шаванд, донанд ки мисол ин як чизе ҳаст ки метавонад шахсро, яъне кӯдакашонро муваффақ кунад. рафтем ду, рафтем се, офарин, 4, 5. нигоҳ мекунем китфора як, китфора нигоҳ мекунем, мерем ду, китфора нигоҳ мекунем се, мерем 4, ҳоп, ду, ҳоп, се. анаку дастора қапидем ҳардура яҷо кардем, рафтем он тараф. 1, 2, 3, 4, 5. ю тараф. 1, 2, 3, 4, 5. хуб, овардем дастора. рафтем 1. далер намеғалтем 2. рафтем 3. бо як бори дигар рафтем 1. рафтем. Bless you. 2. 3. анаку дигар поча рафтем 1. дар ҳамин ҳол ӯ нақши муҳими худро дар ҳар як ҷодаи ҳаёт, хониш, варзиш, равоншинос ва тарбия ба таври ҳамоҳанг иҷро мекунад. тахмина ҳарчанд ба як ҷиҳат мушкилот ва хатарҳо рӯбарӯ мешавад, вале бо муҳаббат ва иродаи зиёд кӯшиш мекунад ки фарзандони худро барои ояндаи беҳтар омода кунад. It's 8 of what? It's yes, you are right. Today is 8 of November. фарзандони ман ҳамаш қариб ки бо ман ҳастанд. фарзанди хурдиам дар мактаби байналмилалии қалам таҳсил мекунад, ҳама вақт дар зери нигоҳи ман ҳаст. мисол ман медонам ки вай чӣ кор мекунад, чӣ хел ҳаст. фарзанди калониам ки вай варзишгар аст, мебиёд дар қасри теннис, дар чашми ман, бо нигоҳи ман, бо писарам Хаём ва ё ҳардуяшон баъд аз мактаб мебиёнд дар қасри теннис варзиш мекунанд. баъд аз инҷо баъд аз соати 8 мо меравем дар хона, вазифаи хонагӣ, мисол яъне ҳамчун модар
модар ин умуман ягон омиле намешавад. ҳатто мо метавонем ки то соати 12 шаб мисол шинем, мисол суҳбат кунем дар бораи варзиш. суҳбати мо дар оила ҳама вақт фақат дар бораи варзиши обӣ аст. яъне дар бораи мо асосан ҳамаи яъне шавқмандии мо бисёр дар ҳамин варзиш аст ки мисол инаш ин варзишгар ин хел аст, мисол ин варзишгар тезтар аст, мана ин варзишгаре ҳаст ки бо муваффақтар аст, мо чӣ кор кунем ки бо муваффақ шавем. яъне мо ҳама вақт ман ҳамчун модар як хел ҳастам ки фарзандом дар гирди худам ҳаст. онҳо баъд аз мактаб мебиёянд ба варзиш машғул мешаванд, баъд якҷоя мо онҳоро гирифта ба хона меравем. яъне умуман монеа ба оила, мисол ба дарс, ба ин чиз намешавад. агар дар корхона ба ман кӯмак расонанд роҳбаронам, дар хона оилаам кӯмак мерасонад. яъне онҳо медонанд ки аз хурдӣ ман ҳам хел шахсе будам ки бисёр дар ҳамаи соҳа кор мекунам. онҳо донистаам ин чизро, ман ба онҳо кӯмак мерасонам, кӯмаки молӣ. онҳо ба ман кӯмак мерасонанд, кӯмаки яъне ҷисмонӣ ба корам, яъне ба пухтан, ба мисол рӯбучин. мисол мо якҷоя ҳастем, фаъолият мекунем, онҳо мебиёнд ба ман кӯмак мерасонам. яъне оилаи хонавода ҳам аз тарафи шавҳарам, мисол модар падари ва онҳо дастгирӣ мешавад нисбат ба фарзандонам, духтур рафтан, мисол ягон мактабро ягон маҷлисҳо рафтан, аз тарафи онҳо мешавад бисёр дарсгирӣ. дигар хел бошад аз тарафи падару модари худам. воқеан ҳам занҳои донишманд дар ҷомеа зиёд бошанд, ҷомеа худаш донишманд мешавад. воқеан ҳам зан касе аст ки агар донишманд бошад, агар дорои илму маърифат ва ҷаҳонбинӣ васеъ бошад, ҷомеа худаш донишманд мешавад, дорои маърифати баланд мешавад. вале мо ифтихор аз он дорем ки муаллима дар баробари касби равоншиносӣ донандаи хуби забони англисӣ аст. инчунин бо дарсҳои шавқовари худ, алалхусус дарсҳои мантиқ дар дили шогирдон ҷойгоҳи хоса дорад ва дар баробари ин як муаллимаи солим бо варзиш машғул мешавад ва ҳар як хонандае ки муаллимаро мебинад таманно мекунад ки чунин донишманд, чунин маҳбуб, чунин варзишгарӣ бароманд бошад. зани фаъол дар варзиш намунаи ҳақиқии устуворӣ, зебоӣ ва нерӯи рӯҳист. ӯ бо сабр, ирода ва меҳнати пайваста на танҳо ҷисман қавӣ мегардад, балки рӯҳан низ тавоно мешавад. варзиш ба занон имкон медиҳад ки қавӣ, мустақил ва боэътимод бошанд ва дар ҳар ҷода барои муваффақият, боварӣ ба худ ва амалишавии орзуҳо роҳҳои нав ёбанд.